салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз хостем ки ана ин духии новинкаи ширкати Фаберлика ба шумо тавсиятиям. Бовар мекунед духтаро, бениҳоят бӯи аҷоиб, бениҳоят духии аҷоиб новинка, зимний вариант, запахшам аҷоиб свежяй, беҳад запахи приятни дорад духтаро. Касоне ки дар ширкати Фаберлик кор мекунед, шумо метавонед ки харидорӣ кунед ба дили пур. Ман шуморо тавсия метиҳам, чунки ман худам истифода бурдум. Беҳад аҷоиб ай духтаро. Марҳамат артикулаш 3328 бисёри чизои ман духтаро ай ширкати Фаберлика. Ва касоне ки то ҳол азо шудагӣ нестен, занҳои хонашин шуморо ба кор даъват мекунам. Дар ширкати Фаберлик кори мо беҳад кори машоллоҳ. Ба як линия дастгиритон мекунам, то директор шавитона ба як линия дастгиритон мекунам. Ва дигар линияҳотона шумо худтон метавонед ки сохта ойликҳои беҳтарин гирен дар хона шишта, дар тарбияи фарзанда, кору бори хона ва 5 вақт намозотона хонда, шумо метавонед ки бо ҳар 21 рӯз маошҳои беҳтарин гирен. Ширкати Фаберлик не только ойлик дора, бонус, подарка, скидка, бисёри чизо дора, розыгрышҳо дора. Ҳастанд духтарои ки миллион бурд кардагиянд. Ина ман худам старши директори компанияи Фаберлик 1 сол 3 моҳ шид кор мекунам ва ойликҳои беҳтарин мегирам. Хоҳед ки зиндагитона дигаргун кунед, пас дар WhatsApp-и ман нависед. Кора ба пурраги ман да шумо меомӯзонам, регистратсия, омӯзиш ройгон, бесплатни духтаро. Артикули И 3328 гирен, коргарои ки кор мекунед, азо шудагиен гирен, пушаймон намешавед. Ва касоне ки кор намекунед то ҳол, пас дар WhatsApp-и ман нависед. Иншааллоҳ якҷоя шида ҳамчун аппал хоҳар кор мекунем. Видеои мо ба охир мерасад. То видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.